футбол баъзан чунин саҳнаҳоеро эҷод мекунад ки мисли филм менамояд. дирӯз барселона бо роҳбарии ханси флик ба валенсия омад. ҳама фикр мекарданд ки ниллориҳо осон ғалаба мекунад, зеро онҳо пур аз ситораҳоянд ва аз онҳо ҳамеша танҳо натиҷаҳои беҳтаринро талаб мекунанд. аммо аз тарафи дигар леванте буд, дастае ки пас аз солҳои зиёд ба ла лига баргашт. барои онҳо ин бозӣ се имтиёз набуд. ин як имтиҳон, як далел буд ки бозгашташон ба примера ҳаққонӣ аст. варзишгоҳи сюдад де валенсия пур аз эҳсосот ва муҳаббати мухлисони худӣ буд. имрӯз дар бораи он суҳбат мекунем ки дар чунин фазо барселона чӣ хел бозӣ кард. шоми имрӯз реал мадрид ҳам бозии худро дар ла лига дар меҳмонии авиеда дуир мекунад. алонсо оҳиста оҳиста ҳайати рақобатпазир сохта истодааст ва ман ба ғалабаи мадридиён шарт гузорӣ мекунам. пешгӯии худро дар ин бозӣ бо 1-1 анҷом диҳед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки тиҷи барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумоти лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз дақиқаҳои аввал маълум шуд роҳатӣ барои барса нест. леванте ҷанг мекард, барои ҳар як метри майдон мубориза мебурд ва ногаҳон мануэл санчес ҳолати голзанӣ эҷод намуда тӯбро ба иван ромеро расонид. форварди мизбонон зебо ҳимояи барселонаро гузашт ва муваффақ ба голзанӣ шуд. голи аввалини ӯ дар премера ва лаҳзаи таърихӣ барои мухлисон. баъд аз гол леванте дар ҳимоя девор сохт. барса тӯбро мерабуд, ҳамла мекард, аммо кампос ҳамеша наҷот медод. ферран торрес ва педри чанд бор ба гол задан наздик буданд, вале муваффақ шуда наметавонистанд ва вақте ки ту имкониятро истифода намебарӣ, рақиб ҷазо медиҳад. дар охири қисми аввал пас аз бозии даст аз ҷониби балде вар пеналти таъин кард. онро устоди даста хосе луис моралес иҷро намуд. бо оромӣ ҳисобро 2-0 кард. варзишгоҳ аз шодӣ таркид. барса бошад бо рӯҳи шикаста ба танаффус рафт. дар танаффус флик тағйиротҳои ҷиддӣ кард. гави ва дани олмо ба майдон баромаданд. бозии барса зинда шуд, аммо леванте ҳам боз ҳамла мекард. дарвозабони барса гарсия чанд бор дастаашро аз голи навбатӣ наҷот дод, аммо баъд лаҳзаи муҳим омад. ламин ямал тӯбро бурда ба педри дод. зарба аз дур, тӯб рост ба девяткаи дарвозаи рақиб даромад. умед баргашт. пас аз чанд дақиқа рафиня тӯбро аз зарбаи кунҷӣ партофт ва торрес бо зарбаи қавӣ гол зада ҳисобро баробар намуд. аммо мизбонон намехостанд таслим шаванд. моралес боз ҳам метавонист дубл кунад, вале гарсия қаҳрамонӣ нишон дод. оҳиста оҳиста қувваи леванте тамом шуд. барса фишорро зиёд кард. кампос бошад боз ҳам мӯъҷиза мекард. вақт тамом мешуд. довар 7 дақиқа илова кард. ҳама фикр карданд ки бозӣ бо ҳисоби 2-2 анҷом меёбад, аммо футбол ҳамеша пур аз драма аст. дар дақиқаҳои аввали изофӣ ямал аз канор тӯбро ба ҷаримагоҳ партофт ва элгесабал бо сари худ тӯбро ба дарвозаи худашон ворид кард. автогол 2-3. барса бозиро баргардонид. варзишгоҳ бошад ором монд. имрӯз ҳама чиз комил набуд, аммо шумо бояд ба леванте барои бозӣ ва чӣ қадар зуд ҳаракат кардани тӯб эътибор диҳед. онҳо бозингарони зуд доранд ва фишангҳои хуб месозанд. дар ниҳояти кор мо ба душворӣ рӯбарӯ шудем, вале роҳи ҳаллро пайдо кардем ва тавонистем ки 3 хол ба даст орем. мо бояд бозиро таҳлил кунем ва роҳҳои беҳбудиро пайдо созем. ин роҳи мо дар ин мавсим аст. бозии мазкур мисли намоиши театрӣ буд. леванте нишон дод ки ба ла лига баробар аст ва метавонад бо дастаҳои бузург мубориза кунад. онҳо ба мухлисон умед ва ифтихор доданд, аммо барса боз собит кард ки ҳатто вақте ҳама чиз бар зидди онҳост, ин даста қувват ва сифат дорад то ҳама чизро дигар кунад. футбол боз исбот кард. то садои охирини довар ҳама чиз имконпазир аст. ба ҳамин тамом дӯстон, то бозӣ.